салом алейкум. ман қушинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. имрӯз як зани тоҷик 4 фарзанди хурдсоли худро бо дасти худаш буғӣ карда, яъне ки ба қатл расонидааст. ин зан Назокатхон Тоирова аз вилояти Хатлон, ноҳияи Қушониён, ҷамоати Ориён 4 фарзанди худро дар сарҳошон салафан пакет кашида, онҳоро буғӣ карда куштааст. фарзандони ин зан, яке 9 сола, дигари 8 сола, сеюме 6 сола, чоруме қариб 1 сола. ва айни ҳол нисбати ин зан прокуратураи вилояти Хатлон бо моддаи 104 қисми 2 бандҳои А, Б, И, Е парвандаи ҷиноятӣ, яъне куштор оғоз гардида, тафтишот идома дорад. ҳаминро бояд қайд кунем ки 9 сентябр тақрибан соатҳои 5 бегоҳ ин зан ҳамин 4 фарзанди худро гӯё ба қатл расонидааст ва худ ба мақомоти полис рафта муроҷиат кардааст. рӯзҳои охир, солҳои охир аз тарафи баъзе падарони тоҷик, модарони тоҷик дида мешавад ки фарзандони хурдсоли худро, ҷигарбандҳои худро бо дасти худ мекушанд ё зада маъюб мекунанд ё ғарқи об мекунанд. ин чӣ гап аст? чаро нисбати чунин оилаҳо назорат нест? ғайр ин ҳаминро гуфтаниам ки баъзе занҳо аз рӯи бадрафтории шавҳаршон, агар шавҳари онҳо бадрафтор аст ё ки зани дигар мегирад ё ки таъмин намекунад ва мегиранд фарзандонро ё зада маъюб мекунанд ё ғарқи об мекунанд ё мекушанд. айби шавҳарҳоро аз кӯдакони ноболиғи бегуноҳ мебинанд. ё баръакс баъзе мардҳо аз рӯи бадрафтории занҳо, бадгуфтории занҳо қасдро айкӣ мегиранд аз фарзандони ноболиғ, яъне ки байни зану шавҳар ҷанҷоли оилавӣ агар сар занад, айб аз шавҳар бошад ё аз зан бошад, фақат қасдро аз кӣ мегиранд? Аз фарзандони хурдсоли ноболиғи бегуноҳ. ҳаминро бояд қайд кард. агар раиси ноҳия, раиси ҷамоат, раиси маҳалла чунин оилаҳоро таҳти назорат гиранд, баъзе шикоятҳо арзу муроҷиати онҳоро таҳти назорат гиранд, баррасӣ кунанд, набояд чунин падару модаронро гузоранд ки фарзандонро азият диҳанд ё ки ба қатл расонанд. падар ё модаре ки нисбати фарзандони ноболиғ бераҳмона рафтор мекунад ё лату кӯб мекунад ё мекушад, ҳатман бояд ки ба воситаи суд аз ҳуқуқи падарӣ модарӣ маҳрум карда шавад аввал ва ба ӯ ҷазои қонунӣ дода шавад. ховай падар аст, ховай модар аст, бигзор ҷазо гирад. агар ба қатл расонад, аз ҳама ҷазои сангинтарро нисбаташ раво бинанд, то ки ба дигарон дарси ибрат шавад. чаро имрӯз ноболиғон ин қадар ваҳшиёна кушта мешаванд? шумо ҳамагон мебинед, рӯзҳои охир дар ноҳияи Ражд модари фарзандонро ғарқи об кард. дар Хуҷанд падаре фарзандро бераҳмона зад, 2 сол аз озодӣ маҳрум шуд ва дигаре дар Россия фарзанди 2 соларо кушт. чунин эпизодҳо ниҳоят зиёданд. ҳаминро бояд қайд кард ки намояндаҳои халқ, депутатҳо, раисони маҳалла, ҷамоат, раиси кумитаи занҳо хоҳиш мекардам таҳти назорати қатъӣ гиранд оилаҳоро ва байни оилаҳо, байни ҳамун маҳаллаҳо маҷлисҳо гузаронанд, корҳои фаҳмондадиҳӣ кунанд, то ки аз камбудиҳои рӯзгори мардум аз наздик ошно шаванд. пеши роҳи чунин ҷиноятҳо гирифта шавад. фарзандони ноболиғ набояд ки ваҳшиёна кушта шаванд. ин як нанг аст барои миллати тоҷики мо ки ҷаҳон инро мешунаваду мебинад. саломат бошед, дар амони худованд бошед. ба канали Ширин Ибронова Ҳуқуқшинос обуна шавед. бо шумо буд ҳуқуқшинос Ширин Ибронова.